Салам алейкум, Акай Лоик. Меня помнишь? Акай Сотон Оазис. Мы тебе болеем. Не подводи. Африка Джона Уме, Ботоджи Кона Уме. Африка Джона Уме, Ботоджи Кона Уме. Суруди тоҷики мехонаме. Суруди тоҷики мехонаме. Таҷикистон ба пеш. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Агар ай тарафи Ҳисор биёед, тарафи дасти чаптон мехӯред, ай тарафи Душанбе биёед, дасти рост. Ин ҳамин здания дида. Тӯли 2 сол шуд ман худам клиенти ҳамин магазинам. Мерем тамошо мекунем, чӣ чизои хуб дорад. Тӯли 2 сол мешавад. Худоро шукр ман ҳамҷа молои хуб, молои оригинал дорам. Инам чӣ хеле ки дидестем, бародаро майкакҳои хуб. Ҳоли як хубии дига дора, ҳозир хубишам мегум. Внимательно ки тамошо кунем чӣ хеле борои оригинал овардаги бародар ман худи тулшам меравам мебиёрад. Иншаалло бирижиҳои хуб дорам ама. Любой марка, любой намудиш. Любой чи ҳаста, да мақсад инҷа кроссовки ҳаста, чӣ намуде ки мехоҳӣ ҳаста, оригинал шайбонахе. Фасон, фасон, любой намуд чиз. Ина дидастем бародарон. Фақат шумо алё кунен, доставкаш ҳам ҳаста иншаалло. Ама хубиш дар ча 20% то 30% скидкаи биқаги бародарон. Фақат аз шумо заказ кардан, ай мо доставит кардан. Кадоме ки хай ҷоя диден, и повороти алмосӣ меган инҷара. Просто биё ай номи канали Коля Таҷик гап зан. Ҳастай молое ки 20% скидка дора, ҳастай молое ки 30% скидка. Дӯстон чӣ гуфтанем? Фақат лайка бизанен, видеора дига бародаро бибинад ки дар ҳамин ҷо бародари мо чӣ хеле магазин шудага, чӣ магазине ки дар ҳақиқат чизои хуб дорад. Зинда бошед, лайкотонро фаромӯш накунед, видеоро поделиться кунед. Кадоме ки як комментарияи соз мемонад, 200 сомон подарка дар барои комментария. Комментарияи соз мемондагӣ 200 сом оши ҷон шавад. Дар амони Аллоҳи меҳрубон. Зинда бошед.